сирро бидон ва худро аз хатарҳои иттилоотӣ эмин буд. ассалому алайкум шунавандагони азиз, шумо нашри навбатӣ лоиҳаи саводи иттилодиву расониро рӯи мавҷи 157 FM аз радиои садои хуҷанд гӯш мекунед. дар студия бо шумо ҳастам ман Шамсиддин Наврӯзов. дар нашри гузашта мо доир ба мавзӯи хиратди рақамӣ ва тарзи пешбурди саҳифа дар шабакаҳои иҷтимоӣ суҳбат доштем. ин навбат бошад доир ба мавзӯи киношиносӣ ва таъсири он ба рушди тафаккури интиқодии шахс суҳбат мекунем. имрӯз бошад дар меҳмонии мо ҳузур доранд Салимҷон Саидов ва ин мавзӯъро барои мову шумо шарҳ медиҳанд. шуморо ба барнома хушомадед мегӯям. ташаккур. салому алайкум. нахуст суҳбатро аз он оғоз мекунем ки худи саводи синамоӣ гуфта мо чиро мефаҳмем? ташаккур барои даъват Шамсиддин. аслан саводи синамоӣ гуфта, саводи синамоӣ як ҷузъи саводи расонаӣ аст. ва агар мо саводи синамоӣ гӯем, саводи синамоӣ на танҳо донишро дар назар дорад, балки малакаро дар назар дорад. малака яъне чист? ҳамон донишое ки инсон барои худаш гирифтааст, онро вақте ки амалан татбиқ мекунад, ӯ малака мешавад. ва саводи синамоӣ ҳам ин як малака ҳаст, малакае ки инсон бо дидани кино ё ин ки бо хондани маълумот дар бораи он ё ин ки бо донистани жанри он мефаҳмад ки гап дар сари чӣ меравад, яъне кино дар бораи чӣ қисса мекунад ва дар кино оё киносозон чӣ ҳадафро, чӣ идеяро мехоҳанд ки барои бинанда таҳмил кунанд ё баръакс барои бинанда расонида бошанд. ин саводи синамоӣ ҳаст ва нафаре ки дорои саводи синамоӣ ҳаст, албатта ба тарғибот, яъне пропаганда, манипулятсия дасткорӣ, таблиғ, реклама ва масалан дигар чизҳои манфие ки метавонад ба тафаккури интиқодии мо ё ба тафаккури мо таъсир расонида бошад, аз ин чизҳо эмин мешавад. аз ин нуқтаи назар фикр мекунам ки барои ҳар як бинандаи синамо, ҳар нафаре ки филм тамошо мекунад, ҳар нафаре ки силсила филм тамошо мекунад ва ҳар нафаре ки имрӯз дар интернет фаъол асту аз платформаи онлайнӣ истифода мекунад, ман фикр мекунам ки бояд ки саводи синамои худро рушд дода бошад ё дорои саводи синамоӣ бошад як андоза. ва мо гуфта наметавонем ки Шамсиддин масалан бинандаи оддӣ ҳам дорои саводи синамоӣ нест. албатта ки ин гуна нест. ҳар нафар масалан аз чун саводи синамоӣ, саводи расонаи умуман чун аз манша мегирад аз тафаккури интиқодӣ, фикр мекунам ки ҳар нафар дорои ин савод ҳаст, яъне саводи синамоӣ дорад, аммо албатта ки онро бояд ки рушд дод ва саволи матраҳ ин мешавад ки то куҷо он саводи синамоии мо масалан моро қурбони ғояҳои ғайр ё қурбони ғояҳое ки барои мо нолозим аст намекунад. ин аз саволи матраҳ. вақте ки мо ба ин суол барои худамон посух меҷӯем, вақте ки мо филм тамошо мекунем, мегӯем ки аз ин филм аз нуқтаи назари идеологӣ, аз нуқтаи назари пропаганда ва ғайра ва ҳоказо ман эмин будам, ин хуб аст. ва гуфтан ҷоиз аст ки Шамсиддин имрӯз дар замони муосир дар тамоми филмҳо ягон ғоя, ягон идея тарғиб мешавад, пропаганда карда мешавад ва ягон чизе таблиғ ҳам карда мешавад. аз ин нуқтаи назар имрӯз саводи расонаӣ барои мо хеле муҳим аст. барои аз нигоҳи синамоӣ босавод шудан ба бинанда кадом масалан малака ва ё дониш зарур аст? ташаккури зиёд. сипос. хеле саволи оли буд аз нуқтаи назари ман. барои рушд додани саводи синамоии бинанда аввалин малака ин тафаккури интиқодӣ аст. ва шумо медонед ки 80-90% шояд ё ки мағзи асосии, маҳаки асосии саводи расонаиро, саводи синамоиро, саводи рақамиро, саводи китобшиносиро, саводи театриро, тамоми саводҳое ки зери саводи расонаиву иттилоотӣ ҳаст, тафаккури интиқодӣ ташкил медиҳад. агар инсон дорои тафаккури интиқодӣ бошад, ӯ метавонад ки аз нуқтаи назари саводи синамоӣ ҳам рушд карда бошад. ва суол пеш меояд ки пас тафаккури интиқодӣ чӣ аст? тафаккури интиқодӣ ин малакае ҳаст ки иттилоотро ташхис карда метавонад, дурустро ва нодуруст фарқ карда метавонад, ташхис карда метавонад ва ҳатто баҳогузорӣ карда метавонад. яъне агар аз нуқтаи назари саводи синамоӣ гирем, ҳамон нафаре ки киноро тамошо мекунад ё ягон силсила филмро тамошо мекунад, агар ӯ дарк кунад ки қисса дар бораи гуфта мумкин аст ки чӣ асту ва филмсозон чӣ идеяро мехоҳанд ки ба бинанда расонанд, агар онро дарк карда тавонад
ба он баҳогузорӣ карда тавонад, ин малакаи саводи синамоӣ мешавад. ва кадом дониш зарур ҳаст? албатта ки чизҳои ҷузъӣ рушд додани якум тафаккури интиқодӣ аст. баъдан чун мо одат кардаем ки масалан филмро аз рӯи тавсия ё ин ки тамошо мекунем ё мебинем ки ягон масалан гуфтам мумкин аст ки постери зебо ҳаст ё актёри дӯстдоштаи мо ҳаст, ҳунарпешаи дӯстдоштаи мо ҳаст ё баръакс режиссёри дӯстдоштаи мо ҳаст. пас мо ҳамаи филмҳои оро бояд ки бинем, ё ягон филми нав бошад ё дар гуфтам мумкин аст ки муҳите ки моро ёда кардааст, масалан овоза мешавад ки фалон силсила филм баромадааст ё фалон филми нав баромадааст ки хеле ҷолиб ҳаст, масалан онро бояд тамошо кард ва мо тамошо мекунем. мо масалан одат накардаем ки дар бораи он филм қабл аз тамошо маълумот ҷустуҷӯ кунем. ва малакаи асосӣ ё худ талаботи асосии саводи синамоӣ ҳам ҳамин аст ки пеш аз оне ки шумо 1.5-2 соати вақти худро барои тамошои филм сарф мекунед ё баръакс шумо агар силсила филм тамошо карданӣ бошед, вақти зиёди худро барои он силсила филм сарф мекунед, қаблан бояд ки мо вобаста ба худи ҳамон филм маълумот пайдо кунем. чӣ хел? имрӯз чун интернет барои мо дастрас аст, мо метавонем аз нуқтаи назари жанрӣ муайян кунем ки ин жанр чӣ аст, аз нуқтаи назари сюжа муайян кунем ки сюжа дар бораи чӣ қисса мекунад, аз нуқтаи назари рейтинг муайян кунем ки бинандаҳои ҳамин филм чӣ баҳогузорӣ кардаанд ба ин филм ва чӣ мехоҳанд. аз нуқтаи назари платформае ҳаст ки масалан филмҳоро радабандӣ мекунад аз нуқтаи назари боздиди бинандаҳо ё аз нуқтаи назари касбият ё ин ки аз нуқтаи назари ҷоизаҳо ки масалан оскар мегирад ва дигар ҷоизаҳоро масалан мегирад филм. вақте ки мо дар бораи филм маълумот аввал пайдо мекунем, қаблан баъдан ба тамошои филм мепардозем, баъдан барои мо он филм ягон чиз медиҳад ё ин ки шояд аз тамошои ҳамон филм даст кашему бипардозем ба тамошои филми дигар. ва чун имрӯз гуфтам мумкин аст ки пас аз рӯзи дарози корӣ ё дар рӯзи истироҳат инсон мехоҳад ки каме ҳам бошад фароғат гирад, каме ҳам бошад аз дунёи кор, аз дунёи реалӣ берун равад ва ӯ мепардозад барои тамошои филм ё силсила филми дӯстдоштааш ё филме ки мардум дар кӯча гуфта истоданд ки фалон филм баромадааст. ва ин чизи табиӣ ҳаст ва мувофиқи маълумотҳои тадқиқотҳое ки дар Амрико гузаронида шудааст Шамсиддин, ҳар як амрикоӣ дар як шабона рӯз қариб 4 соати умри худро барои тамошои филмҳо сарф мекунад. ва мувофиқи маълумоти худи сомонаи Netflix ки шумо медонед онҷо масалан филмномаҳо пешниҳод мешавад, ҳар як бинандаи филм вақте ки агар силсила филмро тамошо мекунад аз 2 то 4 серия филмро, яъне аз ним то 2 соати умри худро барои бо як нишастан дар ҳамин платформа мегузаронад. яъне ин маълум мешавад ки инсонҳои хеле зиёд на танҳо мо дар тамоми дунё таваҷҷӯҳ доранд ба филм ва чун филм агар ба андешаи худи Ленин гирем, агар беҳтарин дастгоҳи таблиғотӣ ҳаст ва чун филм гуфтам мумкин аст ки ба се органи мо, яъне ба се организми мо таъсир яку якбора таъсир мерасонад, яъне мо ҳам мебинем, гуфтам мумкин аст ки ҳам ба дунболи сюжааш меравем, ҳам барои мо масалан ба эҳсоси мо бозӣ мекунад. аз ин нуқтаи назар таъсири филм ки чанд карата аст, хоҳу нохоҳ муваффақ мешаванд филмсозон ва гуфтам мумкин аст ки чун маблағҳои хеле зиёд барои сохтани филм сарф мешавад, ҳадафаш ҳам ҳамин ҳаст ки бинанда бинад. аммо бинанда оё фикр мекунад ки аз тамошои ҳамин филм дар баробари оне ки ман иттилоъ мегирам ё аз паси қисса меравам ё қаҳрамони дӯстдоштаи ман ҳаёташ дар интиҳо чӣ мешавад, оё зери ин ягон таблиғот буд, ягон дасткорӣ буд, ягон пропаганда буд ё ягон рекламаи пӯшида буд ё чизи дигар буд. ин чизро камандар кам мо бинандаҳо фикр мекунем, аммо ин чизҳоро бояд ки фикр кард, зеро ки филм метавонад ки ба тафаккури мо, ба тафаккури интиқоди мо ё ба худи мо, ба равони мо хеле таъсири ҷиддӣ расонида бошад, ҳатто моро гуфтам мумкин аст ки аз олами реалӣ дур кунад. масалан боз ҳам бармегардем ба таҳқиқотҳо, чун бо факт бо омор гап занем хуб аст. агар аз нуқтаи назари нафароне ки силсила филми зиёд мебинанд, агар мо тадқиқоти худи ҳамон масалан амрикоиҳоро дар назар гирем, агар дар як хона ҷамъ мекунанд инсонҳоро ва барои онҳо силсила филми зиёд медиҳанд ва баъдан мушоҳида мешавад ки кадом чизҳо ба эшон таъсир кардааст, якум бемории фарбешавӣ низ гирифтор мешавад инсон, зеро ки масалан сюжа бинандаро ба худаш мекашад ва бинанда гуфтам мумкин аст ки барои хеста бо корҳои ҷисмонӣ машғул шудан хушаш дигар намеояд, ӯ
идомаи филмро тамошо кардан мехоҳад, идомаи қиссаро мехоҳад ки фаҳмад. Аз ин нуқтаи назар ӯ бисёр менишинад ки ба фарбеҳ шави дучор мешавад. Баъдан мувофиқи боз ҳам ҳамин тадқиқот нафароне ки хеле зиёд сериалҳо ё ки хеле зиёд филмҳо тамошо мекунанд проблемаро, мушкилотро қабул карданашон ва ҳал карданашон хеле мушкил мешавад. Зеро онҳо аз олами реалӣ дур мешаванд, ба олами маҷозӣ парвоз мекунанд. Онҳо фикр мекунанд ки масалан онҳо мехоҳанд ки мисли қаҳрамонҳои худашон бошанд, мисли қаҳрамонҳои дӯстдоштаашон бошанд. Яъне агар масалан қаҳрамон ҳатто манфӣ бошад ҳам чунон барои мо ба равони мо таъсир мерасонад ки Шамсиддин мо мехоҳем ки мисли он бошем, мо тақлид мекунем ё ҳеҷ набошад ба зеҳни худамон ҳамин чизро мепардозем ки мепарварем ки мо мисли ҳамон қаҳрамони дӯстдошта бошем. Сирро бидон дар мавҷи 157 FM. барои чӣ масалан ба назари шумо барои аудитория ё худ истеъмолкунандаи имрӯз доштани саводи синамоӣ масалан актуалӣ шуд? ташаккур. мо дар бобо қисман ба ин суол албатта қисмати аввал ҷавоб гуфтем. Барои чӣ имрӯз актуалӣ шуд ё ки чаро имрӯз ҳарф мезананд аз ин ҷода? Чун имрӯз гуфтам мумкин ҳаст ки рақобат дар соҳаи филмсозӣ хеле зиёд ҳаст ва имрӯз интернет ки дастрас шуд. Пештар ману шумо дар давраи донишҷӯӣ агар тасаввур кунем, наметавонистем ки аз масалан ин ё он платформаи онлайни филмро тамошо кунем. Мо аз фиттаҳо, аз дискҳо тамошо мекардем, ё кинохона кинотеатр мерафтем ва ғайре. Имрӯз мардум дигар аз интернет тамошо мекунанд филмҳоро ва гуфтам мумкин аст ки имрӯз интернет ки дастрастар шояд ки арзонтар аст, намедонам. Аз ин нуқтаи назар ки рақобати филм созон хеле зиёд шудааст, дар бозор ки филмҳо хеле зиёд шудааст ва мардумро гуфтам мумкин аст ки як андоза ба гумроҳӣ ҳам мебарад баъзе масалан филмҳо ё ки баъзе сериалҳо. Аз ин нуқтаи назар имрӯз ин мавзӯъ фикр мекунам ки актуалитар шуд. Аслан ин мавзӯъ аз оғоз ман фикр мекунам ки актуалӣ буд, аммо имрӯз актуалитар шуд аз нуқтаи назари дастрасии он барои мо. Ва имрӯз масалан ягон филтр нест. Масалан гуфтам мумкин аст ки пештар аз телевизор мо масалан агар боз як мисоли дигар гирем, филмҳоро тамошо мекардем ки масалан телевизор ҳеҷ гоҳ масалан саҳнаҳои фаҳшро дар масалан телевизори тоҷикона тамошо кардан ғайриимкон аст. Масалан яъне каме ҳам бошад филтр мешуд. Имрӯз ин чиз филтр намешавад. Имрӯз дар дилхоҳ жанр, дар дилхоҳ категория, масалан агар категорияи 16 плюс бошад, яъне аз 16 сола боло бояд ки дида бошад ё 18 сола боло, ба аудиторияи 18 сола боло равона шудагӣ бошад ҳам масалан кӯдаки навраси 12 сола метавонад ки дароз аз интернет тамошо кунад. Чун имрӯз дастрас аст, аз ин нуқтаи назар ин мавзӯъ актуалӣ аст ба фикри ман. Хуб, ташаккур зиёд. Имрӯз ба назари шумо масалан то кадом андоза кино метавонад ки ба тафаккури интиқодии шахс масалан таъсир расонад? Ташаккур. خب شمسیدین در آغاز ما گفتیم که سواد سینمایی، سواد رسانه‌ای در مجموع گرفته گفتم ممکن است که از تفکر انتقادی عبارت است. 80-90% گفتیم که سواد رسانه‌ای این تفکر انتقادی است. کینو خواه با تفکر انتقادی ما تاثیر می‌رساند. با مثال میگم مثلا گرفتیم سلسله فیلم‌های ترکی یا اینکه کره‌ای یا اینکه هندی که ما تماشا می‌کنیم. بیشتر با نوازن‌های ما تماشا می‌کنن. مثلا گیریم مثلا عصر محتشم великолепный век. و شما تصور کنید که در تاجیکستان این نقطه نظر من کدام ناحیه بوده اش رو نمیگم، زنها مبلغ جمع میکنند به خاطر زیارت قبر سلطان سلیمان. شما تصور کنید که تأثیر کینو، تأثیر سلسله فیلم به انسان چقدر بزرگ است. خواه به تفکر انتقادی ما رشد میگه، تأثیر میرساند. تفکر انتقادی ما رو بعضا ضعف میکند، بعضا رشد میدهد. مثلا چه خیلی کینوهای موتیواسیونی میگیم ما، یعنی کینوهایی که برای ما نیرو میبخشد. این گونه فیلم‌های هست که برای تکان دادن ما کمک میکنه، یا کینوهای صحوی هست که برای رشد همان صحوی ما کمک میکنه. ما این چیز رو نیز باید بگیم. کینو مثلا تنها از جهت‌های منفی عبارت نیست، البته جهت‌های مثبت کینو خیلی زیاد هست، برای همین هم استحصال میشه. اما الان همون جهت‌های مثبت و منفی رو ما دیده توانستنمون در ترازوی عقل برکشیدنمون، از نقطه نظری تفکر انتقادی بها دادنمون، انا این هست سواد سینمایی. انا این ملکه ضروری هست برای انسان. سیرو بیدون در موج 157 FM. آیا با اندیشه شما کینو میتواند که با تفکری ما یگان ایده یا که یگان ایدئولوژی غیر رو مثلا جای دیدو که ترغیب کند؟ البته شمسیدی ما در بالا گفتیم که مثلا در مثالی عصر محتشم یا великолепный век
و هر یک فیلم یگان ایده و غایه رو برای ما تحمیل میکند، ترغیب میکند، پروپاگاندا میکند. مثال عادی ترینش من برای شما میگم. مثلا اگر گیریم اگر کینوی خاتیکو معروفی کینوی خاتیکو بله ببینید که سگ چگونه دوست انسان بودن رو برای ما گفتم ممکن است که نشون میده. در نگاهی اول فیلم خیلی فیلمی خوب است که برای ما احساس میدهد ما در برابر مثلا همون سگ که گریه میکند ما هم گریه میکنیم که مثلا صاحبش رو انتظار میشود این بیننده گریه میکند. اما شما تصور کنید که همون سگ به دست یگان پدافیل با یگان نفر مثلا آدم کش مثلا قاتل یا چیزی دیگر مثلا اون سگ رو پروریده باشد خون خوب بیننده تاثیر میکنه. یا در مثال بریگاده گیریم اگر سلسله فیلم معروفی روس که بریگاده مثلا انسان ها از تماشای فیلم به لباس پوشی آنها تقلید میکنن، به فرهنگ آنها تقلید میکنن و از نقطه نظری آمار گیریم اگر مثلا گفتن ممکن است که دولت های ابرقدرت این یا اون ایده رو ترغیب چخیل که گفتید میکنه. مثلا امریکا چی رو ترغیب میکنه؟ امریکا بیشتر سوپر قهرمان ها رو ترغیب میکند و نظامیان خود رو ترغیب میکند که دولت پرقوت است. ترکا چی رو ترغیب میکنه؟ ترکا در سریال های ترکی بیشتر فرهنگ بوی گذشته و لشکران معروف گذشته رو ترغیب میکنن. در کره چی رو؟ در کره بیشتر آداب خوب فرهنگی قدیمه داشتن آنها ترغیب کرده میشد. یعنی هر یک دولت استحصالی وقتی که فیلم استحصال میکنند و هر یک مثلا گفتم ممکن است که همون شرکتی که فیلم استحصال میکنند این یا اون خواهی رو خو و خود ترغیب میکنند. این چیزی طبیعی هست که در فیلم چیزی ترغیب کرده میشد چون گفتم ممکن است که آخر فیلم از همه راهی بهترین ترغیب و بهترین تبلیغ است. از این نقطه نظر چرا از این سلاح استفاده نکنند در قبل؟ بله چون اینجا ما گفتیم وقتی که فیلم روی کار میاد و یک چیز رو باید که مثلا ترغیب میکند. امروز مثلا از نگاه شما مثلا بیننده هنگام انتخاب کینو باید با کدام معیارها یا پرینسیپ ها اهمیت یاد و اونو مثلا تماشا کند؟ تشکر. با کدام معیارها بیننده باید که اعتبار دهد هنگام انتخاب فیلم؟ چند معیار هست. یکم ژانر فیلم که از روی کدام ژانر و آیا با ذوق او برمیخورد یا نه. دوم هنرمند دوست داشتنی که از همه چیزی مهم در فیلم کارگردان کدام کارگردان این فیلم رو پیشنهاد کرده و با چیزی مهم دیگر غایه فیلم سازان چی غایه رو میخواهند برای شما رسانند یا اینکه تحمیل کنند یا اینکه ترغیب کنند یا اینکه تبلیغ کنند. این چیزی مهم است. بعداً ریتینگ گفتیم رده بندی فیلم که در بالا گفتیم که در یعنی بیننده هایی که قبل از ما دیدن چی بها دادن. بعداً شرح‌هایی که زیر همون فیلم نوشته شده است که بیننده از تماشای همون فیلم برای خودش چی گرفته است. مثلا همون نفران کینو دوستور چی گرفته است. مهم هست مثلا که ما فکر دیگران رو نیز برای خود گرفته باشیم. بعداً خوب میشد که وقتی که ما فیلم رو انتخاب میکنیم به همین کاتگوری اعتبار دهیم و بعداً مثلا توصیه نیز میتونه چیزی خوب باشه. یعنی مثلا من فیلم دوستدار هستم یا در ساحه سینما مثلا کمی هم باشد کار کردم خوب میشد که از من دوستانم توصیه گیرن یا برعکس مثلا شما در این سن موفق هستید خوب میشد که من از شما توصیه گیرم. و باز خیلی کاتگوری زیاده هست که ما اصلا باید که اعتبار دهیم. اما این کاتگوری که من گفتم البته از نقطه نظری من هست تنها از نقطه نظری من تنها برای بیننده عادی که فیلم تماشا میکند است. من میتونم که خطا کنم یا اگه نفر کینوساز اومده شاید یگان کاتگوری های ایدئالی رو بگوید. اما مثلا به فکر من همین کاتگوری به همین کاتگوری اینوبت دادن یک بیننده عادی فکر میکنم که کفایه است برای اینکه او به دستکاری گرفتار نشود یا او به ترغیب گرفتار نشود. تشکر زیاد. عموما امروز مثلا نفری نیست که فیلم یا خودمون کینو رو تماشا نکرده باشد. عموما همون نفری که مثلا فیلم های زیاد تماشا میکنند دوستدار همین سینما است. عموما از نگاه شما گفتم ممکن است که نفری که فیلم زیاد تماشا میکنه از نگاه سواد سینمایی مثلا باید رشد کرده است. من فکر میکنم که این گونه نیست. شمسیدین انسان میتونه که کینمن میگه نه با زبان اصطلاحی رو خیلی زیاد سلسله فیلم تماشا کند اما ما نمیتونیم که آن رو مثلا از نقطه نظر سینمای رشد کرده گوییم. یا شاید مثلا اون
меша дар байни масалан нафарони албатта ки чаро не, аммо нафаре ки тафаккури интиқодиаш рушд кардааст, ман фикр мекунам ки ӯро мо метавонем гӯем ки масалан аз нуқтаи назари саводи синамоӣ ё саводи расонаи огоҳ гуфтам мумкин аст. хуб нафаре ки зиёд мебинад, яъне бинед шумо 2 филм тамошо кардаед, ман 3 филм тамошо кардам, ин маънои надорад ки масалан саводи синамоии ман аз шумо боло бошад. ин гуна нест. ин аз малака ва аз тафаккури интиқодӣ ману шумо вобаста аст ки мо чӣ гуна баҳогузорӣ мекунем. инсон метавонад рӯзи дароз чӣ хеле ки дар боло масалан вобаста ба тамошову тадқиқотҳо ҳарф задем, рӯзи дароз масалан дар кати мулоим нишаста филм тамошо кунад, аммо ӯ тафаккури интиқодӣ надошта бошад. баръакс масалан ӯ шояд ки ба ягон таблиғот ё ин ки ба бемории гирифт ҳамин масалан бисёр тамошои филм пардохта бошад ва пеши аз оне ки мо 1.5-2 соат ё 2.5 ё 3 соати худро барои як филм сарф мекунем, мо бояд андеша кунем ки аз ин филм чӣ чизҳои мусбӣ барои мо гирифта мешавад. Масалан ман чӣ чиз мегирам аз ин филм, масалан мотиватсия мегирам, ман мехоҳам ки ғамгин шавам мисли қаҳрамонҳо. дар кадом рӯҳия мо бояд баҳогузорӣ кунем ки бозам як категория, яъне мо аз ин филм чӣ эмоҷи, яъне чӣ эмоция, чӣ ҳиссиётро мо гирифтанӣ ҳастем аз ин филм. мо мехоҳем ки ғамгин шавем, мо мехоҳем ки дар олами романтикӣ парвоз кунем, мо мехоҳем ки дар олами афсонавӣ парвоз кунем, мо мехоҳем ки мотиватсия гирем ё мо мехоҳем ки ба рушди бо тамошои ҳамин филм ба рушди касбии худ масалан ҳисса гузорем. мо кадом мақсад дорем? аз ин нуқтаи назар гуфта намешавад ки нафаре ки зиёд тамошо мекунад ӯ дорои саводи синамоӣ ҳаст ва нафаре ки кам тамошо мекунад доро нест. ин гуна нест. ташаккури зиёд. сирро бидон дар мавҷи 157 FM. ва як саволи охирон барои шумо пешниҳод карда мешавад. Масалан имрӯз мо то куҷо ҷомеаи кишварро аз нигоҳи киношиносӣ ё худ нақди кино рушд ёфта меҳисобед? чун дар ин сам як таҷрибао ҳам ҳаст. ташаккур. аммо чун ман мунаққиди соҳаи кино ки нестам, масалан шояд ки андешаи ман барои баъзеҳо сахт расад ё барои баъзеҳо қобили қабул набошад ё ин ки умуман қобили қабул набошад. ба ҳар сурат ман мегӯям Шамсиддин, дар замони ба мо масалан пӯшида нест ки дар иттиҳоди шӯравӣ соҳаи синамои тоҷик ба ҳадде рушд карда буд ки имрӯз масалан он ҳад нест аст. имрӯз соҳаи нақди кино гуфта мумкин аст ки на танҳо рушд карда, масалан ман меҳисобам ки вуҷуд надорад ҳатто. ба хотири чӣ? ба хотири оне ки вақте ки дар бозор мол ҳаст, баъдан он мол сифатан баҳогузорӣ карда мешавад. вақте ки масалан дар тоҷикистон филмҳо хеле шуморааш кам ҳаст, ман фикр мекунам ки аз ин нуқтаи назар нақди кино тараққӣ карда ё ин ки нест. аммо масалан мо кори чанд нафар ҷавонҳо, кори чанд масалан судяҳоро наметавонем ки пӯшида гирем. масалан сухти ширка муассисаи давлатии сухти намо, муассисаи давлатии тоҷик филм, масалан бачаҳо фикр мекунам ки мутахассисони самти худ ба монанди масалан Осим Орифпур, Муҳиддини Музаффар, масалан Дилошо Борисуда, аз он нафароне ки мо мешиносем, хеле зиёд ҷавонҳое ҳастанд ки имрӯз дар ҳамин самт қурбониҳои зиёд карда истоданд, қаҳрамониҳои зиёд карда истоданд ва ин чиз ман фикр мекунам ки бо мурури замон, бо гузашти замон ана ҳамин ба рушди синамо кӯмак мекунад. ва Шамсиддин як чизи дигар ҳаст. ман фикр мекунам ки бояд давлат дарк кунад ки синамо беҳтарин роҳи тарғиби идеология аст. аз ин нуқтаи назар ҳисси давлат низ як андоза дар ин ё ин ки таваҷҷӯҳи давлат низ дар ин ҷода муҳим аст. агар масалан лоиҳаҳои зиёд, маблағҳои зиёд дар ин самт ҷудо карда шавад, масалан аз ҷониби студияҳои давлатӣ, масалан муассисаҳои давлатӣ ки бо филмсозӣ машғул ҳастанд, ана инро бояд масалан гуфта мумкин аст ки мансабдорони мо, идеологҳои мо дарк кунанд ки бо ҷамоматгузарониву бо китобу бо чопи таблову ғайра ва казо агар мо идеологияро боз ҳам тарғиб кунем, аз ҳама роҳи беҳтарини тарғиб ин метавонад ки синамо бошад. чаро не ки масалан маблағгузорӣ кунанд соҳаи синаморо ва идеологияи моро барои худи мо тарғиб кунанд ки тарғиб кунанд. ин ҳаст. ва агар аз нуқтаи назари нақд гирем, ман фикр намекунам ки масалан он қадар мо рушд карда ҳастем ва ин чизи табиӣ ҳаст. инро масалан бад гуфтан ё ин ки мо наметавонем гуфтан нашояд. ман фикр мекунам ки дар замони шӯравӣ мо беҳтарин будем, дар масалан ҷодаи синамо, дар ҷодаи нақди синамо беҳтарин будем. ва агар фикр мекунам ки лоиҳаҳои хуб ва мисли имрӯза бачаҳое ки дар боло гуфтем масалан зиёд шаванду кор кунанду масалан ҳар як бинанда саҳм гузораду агар кинотеатрҳо мисли замони шӯравӣ дар мо масалан бозам бозсозӣ карда шавад, фикр мекунам ки соҳаи синамо ҳам рушд мекунад, соҳаи нақди синамо ҳам рушд мекунад.
من برای شما تشکر زیاد میگم برای اشتراک و یک صحبت صمیمی. باوری بر آن داریم که آنهایی که دوستدار کینو هستند از این صحبت ما یک معلوماتی لازمه رو به خودشون میگیرن. امیدواریم. تشکر. شنوندگان گرامی، امروز ما در موضوع کینوشناسی و تاثیر آن بر رشد تفکر انتقادی شخص صحبت داشتیم و در مهمانی ما حضور داشتند کینوشناس سلیم جان سیدов. سیرو بدون در موج 157 FM. این نشر نوبتی لایحه سواد اطلاعاتی و رسانه‌ای بود که شما روی موج 157 FM از رادیوی صدای خوجند گوش کردید. تا برنامه نوبتی تنصیحات و خانه بود باشید.